салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали мошин бозор тиҷе. Инак бо дархости зиёди шумоён дӯстон имрӯз омадем ба олами мебели ҳадяи меҳр, то ин ки аз нарху навои мебелҳо барои шумо пурсон шавем. дӯстон, бисёр нафари шумо дар комментариҳо менавистед ки ака як нарху навои мебелҳо, мисол спальни гарнитур, кухни гарнитурҳоро фаҳмида диҳед. гуфта мо имрӯз тасмим гирифтем ки аз ҳамин олами мебел ҳадяи меҳр барои шумо маълумот диҳем. дӯстон, айни ҳол дар мағозаи мебели ҳадяи меҳр тахфифи идона рафта истодааст, яъне аксия. ҳозир мо аз дохили ҳамин мағоза барои шумо пурра маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, моро пайгирӣ кунед дӯстони азиз. айни замон дар дохили мағозаи ҳадяи меҳр қарор дорем. ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои ҳамахи мебелҳои замонавӣ барои шумо маълумот медиҳем. дӯстони азиз, манин мебели навбатии мо, манин 12 ҷои нишасташ киди стол стул мебошад. стол стулҳои замонавӣ, яъне бисёр сатҳи баланд, сифатош аъло. нархи арзишаш 15000 сомонӣ. дӯстон, бо масалан омада харидорӣ кунтон, тахфифҳои ҳамин идона киди боз арзонтар мешавад. манин намудаш ҳаст. инам 12 ҷои нишаст дорад. якта мани стол, инаш 12000 сомон. инҷанда диван креслаҳо ҳаст. мана чӣ хеле ки дида истодед. инҷош қошан ё қошдор аввалини када хушдор киди ё чампле 13000. и ҳамун столикаш кидиам бе столик худаш 13000 сомон. дӯстони азиз, бисёр як сифати аъло киди. боз мани намудашам ҳаст. инаш чанд пул? инам 13000 сомон. просто рангаш киди фарқ мекунад. инҷанда байҳо чи мани стенкаҳо чанд пуле? стенка 8000 сомон. мана ин қадаш чану чихе 2.55 бе қадаш дарозиш 3 даст, бараш 3 метр. мана дӯстони азиз, мана дӯстони азиз, спальни гарнитурҳои замонавӣ. манин ҳозир ки шумо чӣ хеле ки дида истодед, манин намуди спальни гарнитур 8000 сомон. ина номаш чихе кун? лола будаст номаш. мани 8000 сомонӣ. дӯстон, мана комплекташ, манахе тумбучкаҳои майдаш, мани шифонераш, боз манинҷа ойнаҳои афбенакаш медорам. ина манин чӣ хеле ки ҳозир мани спальни гарнитур дида истодед, шифонер бараш 3 метр гусосиям. нархаш чанд пул иде? 15000 сомон. иҳо
полни стилои аҷоиб ки дибани нақшу нигорашам аҷоиб чӣ хеле ки дида истодаед. мен инҷанда боз як намуди мебел ин истеҳсоли Беларусия гуфта истодаам. мебели истеҳсоли Беларусия 24000 сомонии дӯстони азиз. мана мен инҷанда боз як намуд стили турецкий гуфтида ине пад турецкий стил сохтагӣ гуфтасиян чанд пули 9500 сомон дӯстони азиз. мана мана дӯстони азиз мен ин намуди спальни гарнитур 7500 сомон. мана мисол мани хонаҳо росткадиги ошонам аксиша мондагӣ намунаве чӣ хеле ки дида истодед бисёр зебошинам мебошад 7500 сомон. мен инҷанда боз як намуди мебел ҳаст ин 7000 сомон дӯстони азиз. мана скромни манинаш 8000 сомон дӯстони азиз. чӣ хеле ки дида истодед 8000 сомон. манин намудаш бошад 8500. мана 8500 сомон. сифатош аъло. мана чӣ хеле ки дида истодед. шахсоне ки агар харидории чунин мебелҳоро мехаридагӣ бошам марҳамат мағозаи ҳадяи меҳр боз инҷа тахфифи идона рафта истодааст. ҳамчунин аз номи ҳамин ютуб канали мо боз газентон агар аксия кида арзон кида медиҳам. мана дӯстони азиз стули замонавӣ чӣ хеле ки дида истодед бо 6-7 ҷои нишасташ якта столу 7 ҷои нишаст чанд пул гуфтид 8500 сомон. мана дӯстони азиз агар худи ҳамин столаш мисол харидорӣ мекунам гӯетон 3500 сомон худи столаш. маниҳо донабай агар харидорӣ мекунам гӯед 650 сомон бо савдо мешавад дӯстони азиз. мана дӯстони азиз боз як намуд мани спальни гарнитури замонавӣ 14000 сомон. мана комплекташ бе турмо пуфик манин диван манин дутта вайҳош ки тумбучкаош ки манин шифонер меданод. агар шахсоне ки манин чизҳои бо манин чизҳоша харидорӣ мекунам гӯетон якта манин шкафчик 1500 сомон гуфтасиям. мана дӯстони азиз сандуқҳои замонавӣ оча баҳча гуфтасиян 2200 сомон бо савдо мешавад. мени дохилаш чӣ хеле ки дида истодед. сандуқи калон мани баҳчаш киди 2200 сомон. дӯстони азиз чӣ хеле ки шоҳиди он будед кам ҳам бошадам аз нарху навои мебелҳои замонавии ҳадяи меҳр барои шумо маълумот додем. шахсоне ки мехоҳанд боз худошон шахсан телефон кида боз дигар намудҳоша нарху навоша мефаҳмидагӣ бошанд ё тариқи телефон заказ мекардагӣ бошанд марҳамат ба рақамҳои зерин занг зананд. телефон барои маълумот 92 37 0405 93 514 86 16. марҳамат занг зентон ва соҳиби амеқи мебелҳои замонавии ҳадяи меҳр гардитон.